Раҳим Продакшн. Зульфия! Эй, Зульфия! Занак! Эй, Зульфия! Зульфия! Э, ака! Ай, пас! Э, пас гапза! Зульфия! Эй! Эй, Зульфия! Ассалому алайкум! Ва алайкум! Инҷа биё, инҷа биё! Эй, Зульфия, мумкина? Э, ай, э, пас гапза, ҳама холам инҷа! Биё инҷа! Пеш биё! Ҳо! Пеш биё! Ҳаққи паррандаҳо! Эй, апа! Э, ҳа! Кадом? Ассалому алайкум! Ва алайкум, ва алайкум! Нағзи, апа! Меша, меша! Зульфия, мумкина? Пас гапза, чӣ қадр дод мезанӣ? Пас гапзанам? Ҳо, ҳама иҷа бемора. Касалӣ, ҳа? Ҳо. Зульфия неста? Зульфия ҳаста. Фарёд мекунӣ ша? Ҳо, ози кӯдакша нагир. Э, Зоидак! Ҳо. Чӣ кар? Бача. Бача кар? Ман севанча та бигӣ. Ман севанча то овардум. Худа кӣ? Ма? Ҳа, чӣ? Ма сантарка. Сантарнака? Э, Хам сантарка. Ҳо, фаҳмидам. Почва. Почва. Ҳо, буда фарёд бизанӣ мана? Бале. Ан бача дошт дар байни кӯча уҷа обрӯ дигар. Махун шер махун. Шер махун. Омарда. Омади. Ҳам табиза молодец. Фаҳмидим, мегам бача дошт роста. Ҳо, мардак, муборак шава. Муборак, э ҳо, ҳам муборак, ма. Бақа бинам. Э ҳа, иха биги то худум, ҳамаша бақа то. Чӣ оварди мада? Папукор, ва ҷигори макакуки. Э, занак. Э, ҳамаш майли. Ку бугу. Ана бача шид ё духтар, ростша бугу неки. Фиреб накума. Бача. Бача шид. Ман падар шудум гу. Э, қанзан занак молодец. Молодец. Газан ҳама хувай охи. Э, занак. Бача. Мада монанда. Ранги дадаша ки да монандай? Ки да монандай бачам ше, бача ки да монандай? Э, мардак ҷон, ва шумо да монанд неста? Чӣ? Шумо да монанд неста? Мада монанд нестай? Не. Е, автофам. О, чӣ бачаи ман будай, ман да монанд набудай. Ман шави дуроз хоб нарафтам, но, мо дар болои ишками ту, дар пеши ишками ту ман афсона хондум. Э, шаб то саҳара папукор пухтум туда. Чикори макакуки вай, ман да монанд нест, ба ки да монанда агане? Э, мардаке, ваям намешиносен шумо? Чӣ? Дар лаби оби, шаби маҳтоби ишқати нозанин ёри маҳи. Сайёра? Э, сайёра! Тара. Я умр ту ҳами тапак тапак мегӣ, баъд нест. Сози саломатӣ. Ай, дури дидам. Саломатӣ. Хуб? Меша. Сози хубӣ? Меша, соз, раҳмат. Э, вой. Авҷа дидам та ки та иҷо чӣ коре кардӣ, гуфтам бирам пеш, рост пешат омадам. Ира би, ма ҳами духтарои ҳами шаҳрда ку бовар ка, ҳайрон мешам. Чида? Ҳайрони ҳайрон бод мешам. Ира би, ай хош хестага ита хушрӯвай. Рафтем, трам хушрӯ мекунем. Мара ҳами худат хушрӯ. О, макияж мекунем, рафтем. Макияж не, краска. Макияж. Э, краска. Хай, майла, краскат мекунем. Краскам ка и ҳоли бачаҳои қишлоқ Рафтем фикр хонатон мекунанд ки бирем, ман ягон авто эҷака баланда. Ягон чим да беақлакм чим, я бор мара макияж қад, э, макияж кити не, краска кити, краска кити бина. Майла, охир рафтем хонатон бирем. Не, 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 хонада не, инам пеш гов молода мода ба чи душанбеги чӣ мега мода ҳамиҷа приятный да. Э, приятный, рафтем хона, бибин ҷой бӯи ги гов, иҷо да гов, ай, Охи тавба карам. шумола мезана, мода приятный охи. Э, не, Э, рафтем. биё, биё, навис таи чи да, э, биё, ӯ ҷанара ки ӯ чи мо хеле одама бина мезанада. Э, тоба карам. Бода ба. Ха, биё, ами говот. Э, хай, биё ка ира би, охи и дар бӯи кафи ё ма ҳушм бирав охи. Ира би. Хай и хушрӯи яра би. Майла, хай дидам, мур як чи таъриф карди, хай биё. Хай биё. Тафаккӯи кардагима би. Э, ҳо, дидум, аму тапкот кати ҳоле дори Биши, ту. биё, биё, биё. Биши. Биши? Дар инҷо мешинӣ? Ай, хонатон бире. Инҷо ма дахали че аппетит не. Ай, иҷода чӣ сарӣ мекунӣ ба? Бемада сумкам дору макияж. Ку? На. Ку? Э, беох. И дар болои чашмот мекунӣ? Э, дафша ношигири корот. Игм И ношка. чия сих-сихак дора? Шутка? Намедонӣ ту чи? Не охи? Э, и тушай охи. И Рексона? Дафша дохия. Бе ҳамаша мешакнта. Бе яла охи ту чӣ байтари саросма? Биё. И чия па? Э, бе нашканиша Хаб бе. бина. Э, краскаи қоша. Э, чӣ дорӣ? Э, духтари хола, и чия? Тоба кардам. Орбита, э, жвачка ҳай. Жвачка нага сақич. Хай бихоем, а? Э, чӣ хали мемакна? Э, хай биё ма. Э, хай бишкина. Майла, майла, биохим, Бе, биё. ҳоли, ҳоли, бе, ҳамиро бидарона. И пакетош калон будай. Э, як донаш мондай охи. Диди, и диди, оҳ, дар овозош мемру. Ира биёхи, ранги қоши мае. Чӣ? Ранги қош ма. Нигоҳ кун, ала балае. О, монанда қошода. Чӣ хали қошам дар ранги асали ну қошам. А, кавалера. Қошном дора вай. Ҳо, қош мега, хеле ма ай хеле меҳру муҳаббата қош мегумша, агар не дар маҳаллаи хумо хеле чӣ мега, лавка қош. Барои ҳавай мегум ки чӣ механди, биши ҳам хушрӯа ки Ай, ҳар як қош Сайёраҷон, дора. мара гӯш кун. Э, ма ӯ қош пошта намешнасам, мара мада нагӯ хай. Э, Сайёраҷон? Ҳо. Ай, ин лавота чо карда? Э, Ягон казата? Э, не, мара кӣ мезана? Ма и духтари қобили чақон чӣ мез? Гӯш ки, ака айб наша, бо наханди ма. Э, не, чӣ ба механдам? Масхара накунӣ, а, мала. Гӯш ки, намози шом баъд ҳамин омада иста будам, чи бояд говҷӯшӣ мерафтам. Ба ҷои гова буҷӯшим, хара ҷӯшидам, фаҳмидӣ? Тавба, тавба. Перепутать кардам, баъд хар зад махи. Э, ношигири коро дохи нигаҳ кунӣ, чо метавон? Хали я матлай ки кор шав ханди рӯз. Ҳо. Э, биё. Барои аввал мегӯм ки фасон ки ҳоли рафт қошам меояд, фаҳмидӣ? Бинама. Майла, биё тура ма макияж кунам. Э, макияж мегӯм, э, дадам шишта уже қати шиштам. Ова. Ана краска қити. Биё хай. Хушрӯд кунам. Ҳо. Берун мебуроем, ба чӣ гуфтӣ? Сайёраҷон. А, ҷон. Охале ҷинҷ А. накхта, ҷинҷони кардӣ. Ха, ха, ха. Ами кам-кам хата нигаҳ кун, макияж кун. Охи хай, ман наметавонам макия, э, краска када. Ай. Э, мара нигаҳ кун. Ха, хали. Чӣ? Ҳамин қамегум чӣ бирам ку? Салони Душанбе. Душанбе да меган салонои фасона. Хонаи мо биё, ман худам мебарам, та мешава? Ҳо. Э, худоҷон, ми ҳами одами калан меги, ай худ мегзаронад. Ҳами атай саяра я бурай, ду барай мегӯй, ман вайда бачааш башим я дамадаш башим. Е, ҳами қади кучад, ҳами қапа ира ханам бар ва я инҷа бар, иша уҷа бар. Ҳами ҳар рӯз чӣ кара мекуна, штаби ма қати духтараш рӯпарӯ шавум. Ҳар дилиш мада мекаша, мана крутить кадестай ба. Ҳами мегум ки Ай. авай чӣ бала. Ай, духтар хула, буҷум, буҷум. Э, қош омад, ина мира, ина мира лавка қош меган. Э, буҷум, буҷум, буҷум. Тамом, тамом. Ина омад, омад, омад. Мегӯй, мада якам бачаш башим, дамадаш башим, дилма гирифта, духтараш дама як крутить кадестай ва чӣ кадестай. Ҳо, омадӣ? Е, ту банҷа даи. Ҳо, ҳо, ҳо. Е, вот радид ба мада грузить кард. Ҳами кахана баргу. А, хай. Раҳмат калон. Ҳаму атата бугу, май ту безарум чи. Я, ассалому алейкум. Нағзе шумо? Раҳмат. Да шумо бумрием. Хуш омадем. Қишлақи мада хуш Зинда омадем. бошед. Сайёраҷон, Майла, хай, агар ма пеши холам бирам, холам Майли, ая майли, мебинам. шумо Ай, гап ман задед. ба биё. Худум рафти аста будум. Е, ассалому алейкум. Ва алайкум, надояд зад салом, а? Не, худат хеле шукуфтагӣ шуда ирӯза. И лавдана ҳама як краска кардӣ. Хушрӯ шуда, инҷа яду чуқро пастӣ буда, ҷай да пешпаи хурдия ба фикрм. Бардияр. Неки як камбуди дига. Бо чӣ? Мӯи лавчат биравада иҷа. Е. А, Хари бади мегум хушлақда, ҳама ози хари бад шудаги ту. Мада мағфур шидиасти, мегум хушрӯ шуда, ба шукуфтай ту. Фикрам, ки таъсир кард. Мегум шукуфтай ту. Кош? Ҳа. Ай куҷо фаҳмидӣ, ки ман хари бад шидам? Биёру ту дае. Е, чӣ гуфтӣ? Охи, ай куҷо фаҳмидӣ, ки хари бад шидам? Ай куҷо фаҳмидам? Ай танат бӯи хар омадиест. Чӣ?